Ама ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз ҷумъа қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қабадиён 12 феврал будааст. Молҳоро аралаш сёмка кардем. ғунаҷиноро бисёртар сёмка кардем. ҳозир вақти айлоқ аст. айлоқда бисёртар ғунаҷиноро харида роӣ мекунанд. барои ҳамқа ғунаҷиноро бисёртар сёмка кардем. ду қисм мешавад видео. Якум қисмиштам аст, дуюм қисмиштам буқачаам, ғунаҷинои ёш, гусалаҳо, ғунаҷинои буғуз, ғунаҷинои қисир, говҳои ширдор ҳамаш ҳаст. видеоро то охирша тамошо кунед. маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед ҳатман подписатсия кунед. рафтем. ғунаҷини буғуз, якум гусалашта буғуз чанд моҳа? 7 моҳа буғуз будааст. мана гоҳи манаи ака. нархиш 9000 9000 боз савдо мешавад. бозор чанд кард? 8300 бозор нарх аст. телефон номер бите ака. телефон номер 93 816 1014 мана харидоро боша марҳамат. сар кардем ай ғунаҷинои ёш майда. наи калониша сиара бозор 29 кадай. у майдаша 24 гуфтестай. бо муомила дора. мана ғунаҷино барои айлоқ. ҳозир вақти айлоқ шудеста бисёртар ҳами ғунаҷино мераванд. барои ҳамқа ғунаҷинора бисёртар сёмка мекунем. мана буқачаи ёш 5000 гуфтестай савдо мешавад. бозор то 41 нарх кардааст. мана буқача 5 моҳа 6 моҳа буқача. на якта буқача, якта ғунаҷин. не ғунаҷини майдаака 3,5 гуфтестай бо савдо мешавад. бозор 25 кадай. не иша 42 гуфте на иша? иш 42 буқача. буқача гуфтестай ко? иш буқача будааст. мана иша 42 гуфтестай савдо мешавад. бозор то 35 нарх кардааст. 35-38 нарх кардестай мега. мана ғунаҷини навбатӣ примерно 6 моҳ 7 моҳ ғунаҷинак 35 гуфтестай савдо мешавад. бозор то 31 нарх кардааст. ҳоли додагиш нест. мана акои савдогаро. бозор қандай ака бозор? раҳмат ака. мана ғунаҷини навбатӣ нархиш 38 будааст бо савдо мешавад. бозор то 33 нарх кардааст. иш ғунаҷинак 5-6 моҳа ғунаҷин. мана иш буқача 38 кадана. иша 38 бозор нарх кардестай. худаш 41-42 гуфтестай. намхел нархҳо. на ғунаҷин як сола нав гузаштагӣ будааст. як сола гугема мешавад. нархиш 4000 бо савдо мешавад. бозор то 36 нарх кардестай. мана ғунаҷин барои айлоқ. мана гусала ғунаҷин 35 гуфтестай бо савдо мешавад. мана пародаша бинехтон. пародаш нормал не. бозор то 28 нарх кардестай. 28 надодааст. мана вақти чанд пул ака? 4000 буқача. мана буқачаи навбатӣ нархиш 4000. бозор чанд кад ака? бозор то 33 нарх кардааст. 5-6 моҳа буқача. мана мана моли навбатӣ буқача 5-6 моҳа примерно 4000 гуфтестай савдо мешавад. буқача будааст. бозор то 35 нарх кардестай. оли додагиш нест. мана молои навбатӣ иш буқача бозор 28 нарх кардестай. оли додагиш нест. мана дуташ ғунаҷин. дуташ ғунаҷин 35 гуфте на? 25 кадан. 35 гуфтестай бо савдо мешавад. бозор 25 нарх кардам. ғунаҷиноро
примерно 4 моҳ 5 моҳ гунаҷин. Мана буқачои навбати ду табуқа 6,5 мана пародаша хутон бинем. Ду табуқа 6,5 бозор оли конкретна ягон нарх накада соли. Мана буқачо айни бонида омадагай. Булар қанчадан ака? 6,000 deyapmiz bular. 6,000. Buqachai targ'il 6000 bu savdo meshava. Bozor nech qildi? 5000 bozor narxga desa, mana buqachai targ'il 5350 das balandish. Ish buqachai navbati narxish 5000 bozor isha 4600 narxga dast. So'yib ishlayna. Satır qimmatlar mefurşa. Mana buqacha. Mana. Mana buqay navbati sini solish ay 2 sola nav guzashtagi budast. Narxish 7000 bu savdo meshava bozor to 6000 narxga dast. Mana ay qafosh. Ay barodaro savdo qilishsan. Bular kimdan bo'lsa? Mana bu qay digari narxish 8000 bu savdo meshava. Bozor to 7000 narxga dast. 7000 da dodagish nest. Sham qaribi 2 sola budast. Mana bu qay navbati, bu qay zoti ay 2 sola nav guzashtagi budast. Narxish 13000 bu savdo meshava. Bozor to 11400 narxga dast. 11400 nadodast. Mana qarabinen xton. Xo'p. Mana buqay kalon xarob, mana qafosh kamtar pastar budasina. Narxish 10000 bu savdo meshava. Bozor 85-86 narxga destayra. 86 da nadodast. Bu qo'y siya imroz bisyor daromadaст. Qo'y siya xaridorish kamtar bisyortar ай. Nisbat ba diga bu qo'y. Mana buqachai savdo shidagish 76-50 mana hozzi baraka shid mana. 7650 somon hozzi baraka shid. Mana buqay kaloni xarob buqa baroyi bastan mana xutun bine farbe kada kunjora doda fruxtanda sozay xarobak 8000 kutesta bu savdo meshava. Bozor to 81 narxga dast. 81 da nadodast. Buqacha ay 2 sola guzashtagi ay. Mana buqay navbati buqay safed shved paroda. Sha 12000 kutesta bu savdo meshava. 9 nechi qilyapti? 9800 ha. Bozor 9800 narxga desta. 9800 dan nadodast. Parodash garayna budast. Lekin mana isham parodash so'z miyonish daroz narxish 13000. Buni qancha qilyapti? Buni 3 deyapti. Bozor nechi qilyapti buni? Qiyamma, shu bozor oli ichina kadast. Mana qarabinin xton. Mana. Na bu qay navbati isham, qay zoti budast. Sha bozor kadagi shamagam isha bozor konkretno 9000 narxga dast. 9000 da nadoda isha. Mana qachay fason. Na bu qachay siyah parodash nagz qaribi 2 sola budast, soli 2 sola shidagi nabudast. Miyonish daroz 88 bozor narxga dast. Soli 88 da nadoda bu
ана буқача на буқаи навбатӣ буқаи сиёҳала 13000 гуфтеста савдо мешавад бузург кадаст 10500 10800 бузург нарх гуфтеста сини солиш 1 солаву 8 моҳ будааст 2 сола шидагӣ нест мана буқаи навбатӣ буқаи сиёҳ зотӣ қариби 2 сола будааст миёнаш дароз нархша 9000 гуфтеста бо савдо мешавад бозор 8000 болотар нарх кардеста вале додагиш нест